салом алейкум. ман ҳуқуқшинос ширини бруно бо шумо ҳастам. зиёд нафарон ба ман савол додед, чи аз русия, чи аз тоҷикистон ва дигар давлатҳо, ки ба ҳамватанон қарзи калон додаед ва имрӯз сарсону саргардон ҳастед, намедонед ба куҷо муроҷиат кунед, чӣ кор кунед. якум ин ки ҳар яке шумо фаромӯш насозед ки пеш аз қарз додан, пеш аз ягон кор кардан ҳамавақт ба юрист, ҳуқуқшинос, адвокат муроҷиат кунед, маслиҳати ҳуқуқӣ гиред, то ки роҳгум назанед. ғайри ин, вақте ки шумо пули калон ба нафаре медиҳед, фаромӯш насозед фақат ба воситаи нотариус диҳед. дар тамоми давлатҳо кормандони нотариус ҳастанд. нотариусҳо ба муроҷиат кунед, дар асоси қонун шартнома бандед, ягон моликият дошта бошад, залог, гарав гиред, то ки фардо ки агар вай пули шуморо надошт, шумо моликияти ӯро кашида ба воситаи суд мегиред. барои ҳамин нафаре ки пул медиҳед, ҳуҷҷат ҳатман талаб кунед ва ба воситаи нотариус диҳед. ғайри ин, як нафар ҳамватан боз ба ман муроҷиат кард ки ба як марди ҷавоне ки соли таваллудаш 1970 аст, ӯ гӯё худашро дар ҳолати вазнин дар зиндагӣ муаррифӣ кардааст. ин ҳамватанам дилаш сӯхта ба он кас чандин маротиба пул равон кардааст ва он пулҳо чек квитансия ҳастанд дар дасти ҳамон одаме ки қарз додааст. ва ин нафаре ки қарзро гирифтааст, гурехта гаштааст ва умуман суроғашро намедонанд, рақами телефонашро дигар кардааст, ҳатто дар одноклассники сайт доштааст, ҳамон саҳифаашро низ маҳкам кардааст. ва ҳаминро гуфтаниам ки зиёд саволҳо ба ман аз бораи қарз доданд ва аз ҳамин нафароне ки савол доданд, ба ҳамаи онҳо ман чунин гуфтаниам: далел дошта бошед, чек квитансия дошта бошед, ҳама вақт фаромӯш насозед, агар вай гурехта гардад, шумо ба муқомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунед, нисбати ӯ делаи ҷиноятӣ мекушоянд, ӯро ба моддаи қаллобӣ машиникӣ ба маҳбас мекашанд. агар ки ӯ виҷдон дошта бошад, бояд ки то муроҷиати шумо ҳатто аз шумо узр пурсида ба шумо ваъда диҳад, ва забонхати нав диҳад ки ҳатман кам кам ҳам бошад ба шумо пули шуморо мегардонад. ва хоҳиш мекунам ки нафароне ки қарз додаед, то илоҷа фақат ба воситаи суд ҳал кунед. фақат ба мақомоти суд аризаи даъвогӣ според, ба ҷои зисти ҳамон одами қарзгир ба суди ҳамон ҷо ариза според ва дар асоси қонун чӣ далел исбот доред пешниҳод кунед. дар асоси ҳамон далели исбот бояд суд ҳалнома бароварда қарзи шуморо маҷбурӣ рӯёнида аз ҳамон инсон ба шумо диҳад. ё ки агар пул надошта бошад, ягон моликияти ӯро кашида суд ба тариқи маҷбурӣ ба воситаи суди ҷироҷиҳо ба шумо диҳад. ғайри ин, нафароне ки агар ҳуҷҷати ҳамон одами қарзгирро надидаед ки вай коргар аст, донишҷӯ аст, ҳеҷ вақт кӯшиш накунед ба касе ки умуман намешиносед қарз диҳед. агар донед ки вай донишҷӯ аст, ҳуҷҷатҳои ӯро дидед, ба ҳамон донишгоҳаш равед. дар кадом донишгоҳи кадом давлате ки мехонад равед, дар он ҷо ҳамон инсоне ки қарз метиҳед, онам ҳузур дошта бошад, шумо ҳам дар ҳамон мактаби олӣ ба шахси дахлдор, деканат аст ё бухгалтерия аст, ариза диҳед ва он кас ҳам тасдиқ кунад ки аз шумо пул гирифтааст ва ҳатман ба шумо бармегардонад. дар сурати барнагардондан аз мактаби олӣ хориҷ шавад ё дипломи ӯро надиҳанд. аз ин рӯ донишҷӯ метарсад ва маҷбур мешавад ки кӯшиш кунад қарзи шуморо бидиҳад. барои ҳамин камтар эҳтиёткор бошед. ғайри ин, нафароне ки қарз додаед, далелу исбот доред, фаромӯш насозед, дар асоси моддаи 15, моддаи 422, 423, 425 кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон шумо ҳуқуқ доред ба воситаи суд қарзи худро талаб кунед, исботу далел пешниҳод кунед, шоҳид пешниҳод кунед. ва ҳатто нафароне ки қарз додаед, пули калон додаед, муддати 1 сол 2 сол пули шуморо надоданд, тобони зарарро ҳатто ҳуқуқ доред ки аз он қарзгир талаб кунед. ғайри пули шумо масалан $10,000 додед, шумо метавонистед ин $10,000 муддати 1 сол 2 сол мумкин ба $15,000-20,000 мерасондед. аммо ин кас пули шуморо гирифт, ба шумо ки зарар расон. шумо метавонед ки тобони анаму зарарро ба воситаи суд талаб кунед. $10,000 дода бошед, $15,000 талаб кунед. чунки агар ӯ пулро намегирифт, дур намегашт, шумо мумкин пули шумо зиёдтар мешуд. ана инро баъзеҳо намедонанд, гурехта мегарданд. агар ба воситаи суд муроҷиат шавад, далелҳо исбот шавад, аз он пул зиёдтар метавонанд ки пул ба ҳамон одами қарз медодагӣ диҳад. ғайри ин, фаромӯш насозед ки ҳар як инсон бояд виҷдон дошта бошад. вақте пулро гирифтед, шумо фаромӯш насозед ки виҷдони шумо чӣ хел шуморо азоб намедиҳад. дар ин дунё агар натарсед аз қонун,
дар ин дунё натарсед аз ҳамон шахсе ки ба шумо қарз дод. фарду рӯзи қиёматро фикр кунед. шумо боварӣ доред ки имрӯз ҳастед ё пага ҳастед ё ки чанд сол умр мебинед? одамоне ҳастанд соғ саломат дар роҳ мераванд, аз он со ҷасади онҳоро меёранд ва шумо ба кадом фикру маъна бовар мекунед ва гурехта мегардед? ва қарз дар ин дунё он дунё ҷавоби сангин дорад. бояд ки ҳар як инсонро виҷдонаш азоб диҳад. вақте қарз гирифтед, фикри онро баргардондан кунед. ва инчунин қарздиҳандагон низ эҳтиёт бошед. бемаслиҳати ҳуқуқшинос ҳеҷ вақт қарз надиҳед, пули калон надиҳед ва ҳатман ба воситаи нотариус диҳед. ба ягон кас ба ягон илтимосу зораи касе дигар боварӣ намондааст, чунки зиёд инсонҳо муроҷиат мекунанд сарсону саргардонанд. баъзе онҳо бе ягон забонхат, бе ягон уҳдадории ҳамон нотариус ҳаме хел пули калонро бароварда доданд. аммо имрӯз ҳатто ҳамон нафари пулгир рӯи рост ба ҳамон нафарон гуфтааст ки исбот надорӣ, ба куҷое меравӣ рафтанги ман намедиҳам пули туро. ана бинед чунин саволҳоро ба ман медиҳанд. бовар кунед чунин нафарон виҷдон надоранд. барои ҳамин бовар накунед. саломат бошед. ба канали Ширини Бирона ҳуқуқшинос обуна шавед ва нафароне ки ба ман обунаед ба тариқи автоматӣ инҳоро гӯш мекунед, падилитса кунед. шумо лайк монед то ки ба дигар ҳамватанони мо ана ҳамин видео равад, то ки дигарон низ огаҳ шаванд аз ҳуқуқҳои худ ва нафароне ки қарз гирифтанд ақаллан виҷдони онҳоро азоб диҳад ва донанд ки агар ба мақомотҳои суду дигар мақомотҳо муроҷиат кунанд, онҳоро ба ҷавобгарӣ мекашанд, нагурезанд ва қарзҳои худро баргардонанд. ва дар амони худованд бошед. бо шумо буд Ширин Ибронова, ҳуқуқшинос.